20 июн раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи Исмоили Сомонии пойтахт роҳи автомобилгарди кӯчаи Бухоро пайваст ба кӯчаи Ҳабибулло Назаровро мавриди истифода қарор доданд. Корҳои сохтмону азнавсозӣ баҳри татбиқи нақшаи генералии шаҳри Душанбе аз 19 апрели соли 2023 оғоз ёфта буд. дарозии роҳи автомобилгард 560 метр, паҳнои 16 метр бо теъдоди хатти ҳаракат 4 адад дар ду самтро ташкил медиҳад. земни шиносоӣ ба раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ иттилоъ дода шуд ки дар татбиқи лоиҳаи иншооти зикршуда корҳои сохтмону васлкунии хатҳои муҳандисӣ аз қабили қубурҳои оби нӯшокӣ, корезӣ, ноқилҳои баландшиддати барқӣ, қубурҳои оби гарм, хатҳои алоқа, равшании беруна пурра амалӣ гардидааст. инчунин ҷиҳати таъмини бехатарии ҳаракати воситаҳои нақлиёт ва пиёдагардон ҳангоми иҷрои корҳои сохтмону азнавсозӣ, чароғакҳои роҳнамо ва васли аломатҳои бехатарии ҳаракат низ пурра васлу насб гардиданд. моҳияти асосии роҳи автомобилгарди зикршуда дар он мебошад ки баъди пурра ба истифода супоридани он, танбашавии ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар роҳҳои автомобилгарди ҳамшафат кам гардида, ҳамчун роҳи автомобилгарди алтернативӣ низ хизмат мерасонад. давоми рӯз раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бинои шӯъбаи Вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Исмоили Сомониро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. иншооти мазкур дар масоҳати 301 сохта шуда аз 6 ошиёна бо таххона иборат мебошад. муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба шароити фароҳам овардашуда барои кормандони мақомоти милитсия баҳои баланд дода, ҳайати шахсиро ҷиҳати таъмини тартиботи ҷамъиятӣ, саҳми фаъол гузоштан дар пешгирии ҷинояткорӣ дар пойтахт, баландбардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон ва иҷрои дигар ӯҳдадориҳои касбӣ вазифадор намуданд. иттилоъ дода шуд ки бинои шӯъбаи Вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе аз 56 ҳуҷраи корӣ, ошхона ва толори маҷлисӣ иборат буда ба кормандон баҳри иҷрои ӯҳдадориҳои касбӣ ва пешрафти фаъолияти хизматӣ шароити зарурӣ фароҳам оварда шудааст. раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аснои шиносоии кормандони мақомотро бо бинои наву замонавӣ табрик намуда, баҳри иҷрои содиқонаву софдилонаи вазифаҳои бар ӯҳда доштаашон дар назди халқу ватан даъват намуданд.